Бачаме, оша бачакаме, ту фикри мана накардӣ. Ватата пашкаста мана мондӣ. О, нагуфтӣ, ки ҳоҷа чӣ кор мекунӣ? Медонам, ай кор биромадам, гуфтан, ки бачат мурда. Бачат мурда. Ман намедонам дига. Бачама гуфтам, ҳар вақт ҷанг кардам, савза, ки ҷурабозӣ накун, бачам, накун. Гуфт, ки ана ҷурабозӣ дукона бозӣ. Чӣ гӯям, дӯстон, дарди модар, сӯзиши пур аз хун, сӯзиши пур аз дард, сӯзиши модари ҷигарсӯхта, ҷавони ғӯрамарг, марги ғариб. Инна лиллаҳ ва инна илайҳи роҷиун. Ин хеле дарднок аст. Ин бародари мо дар тарафи Москва, Солнечногорск, аз дунё гузаштааст. Аллоҳ худаш медона. Ба модараш охирун гав мезана, худ аз худ аз дунё мегузара. Яъне ки 25 то 35 ҳазор, плюс минус 50 ҳазор бояд роҳӣ куниш. Аммо аз ин модар зиндагии сахт аст, фарзандои, бигем, ноболиғ ҷамъ ва ин бо чи ҳастааст? Қатъии ҷавон бо модари ҷигарсӯхта рафтанӣ аст. Бародаро, картҳои хучонанд, номрои модар ҳастанд. Оё модар ҳолатш бад аст? Хай, ҳамҷа модаро ҳастанд. Илтимос, як ай, 10 ай бутунед, да ҳаққш дуо кунед. Касе надоре, гапи зиёдтӣ назане, ки ин дард, ин сахтӣ ба сари ҳама мусалмон, барои ҳар як шахсе дар ин дунё зиндагӣ мекунад, омаданист. Худо раҳмату мағфиратш кунад. Видеоро паҳн кунед ва эҳтиёт бошед, бародаро. Қатъи модар аввал гап зане, баъд бутунед сум перевод кунед. Модар ки набардошт, хоҳаршай, онҷа як касига, зани ма бригадиршонам. Аллоҳ раҳматш кунад. Ба худо, ҷигарам сӯхтааст, намедонам чӣ кун. Ассалому алайкум.